сармои қаҳратун ки мардуми тоҷикистонро ба танг овардааст, мақомотро маҷбур кард таътили зимистона дар кӯдакистону мактабҳои миёнаро то чанд рӯзи дигар дароз кунад. ин тасмим ташвиши волидонеро ки мисли Алиҷон Исоев фарзандони мактабхон дорад зиёд кардааст. ғайр аз дарсҳои иловагӣ ки ино забони англисӣ меомӯзанд, онҳо дар хона бештар ба модарашон ёрдам мекунанд. вақти холигӣ боз ҳамун компютеру телефон. баъд ҳафтаи 2 маротиба мо боз рафта пиронсолоро хабар гирифта, акун модари пир дорем, мана дидам мо аз ҳамунҷо омадем, ҳамуна кам нигоҳ бин мекунанд. ин падар фарзандони мактабхонашро ба ҳар роҳе машғул медорад. Шоҳина духтари Алиҷон ки дар синфи 4 мехонад, вақташро бо омӯзиши забони англисӣ сарф мекунад. муаллима Амон дар таътили зимистона мисолҳо дода буд, ҳавояро иҷро мекунем, баъд корҳои хонагии англисиро иҷро мекунем. ба хонаи момо Амон рафта, баъд момо Амон ёрӣ мерасонем. таътили зимистона ва 10 рӯза дар мактабу кӯдакистонҳои Тоҷикистон рӯзи 1 январ оғоз ёфт, вале бинобар ҳавои сард онро то 20 январ тамдид карданд. ҳавои сарду тамдиди таҳсил дар мактабу боғчаҳо пеш аз ҳама ба кору зиндагии волидоне таъсир кардааст, ки ҳарду коргар ҳастанд ва барои нигоҳубини фарзандонашон дастёр надоранд. онҳо мегӯянд, ки ба ҷои эълони таътил беҳтар аст мактабҳоро гарм кунанд. ҳоло кӯдакон дар хонаанд, китоб мехонанд, дарси риёзӣ мекунанд. ману шавҳарам кор мекунем. бибияшон бо кӯдакон вақт мегузаронад. душвор аст. хуб мешуд дар мактабҳо шароит таъмин мешуд. аз суҳбат бо сокинон эҳсос мешавад, ки нигоҳубин ва тарбияи кӯдаконе ки дар мактабу боғча таълим мегирифтанд, дахона ва он ҳам дар биноҳои баландошиёна ки чандон калон нест, сахт аст. кӯдакон хонада дарс мекунанд вақти каникулро. дигар корам надоранд. бо корҳои хона машғуланд, бо модараш ёрдам мекунад, китобҳоша мехонанд. дар тоҷикистон чанд рӯз аст ки ҳавои сарди тоқатфарсо идома дорад ва дар баъзе аз ноҳияҳо ҳаво шабона аз 20 дараҷа ҳам сардтар аст. таҳлилгарон мегӯянд мақомотро зарур аст пеш аз он ки хонандагони мактабҳои миёнаро ба таътил мефиристанд, барномаи таълимии онлайн дар шароити хонаро омода кунанд. вале боз ҳам на ҳама мисли Алиҷон имкони машғул нигоҳ доштани фарзандонашонро дар таътил доранд. аксар волидоне ки аз субҳ то шом кор мекунанд ё ба кӯмаки наздикон ниёз доранд ё ба рухсатии бемузд баромаданд.